якумин Toyota Highlander бародаро соли 2022 дар мошинбозори Душанбе. бисёри бародаро хоҳиш карда буданд марамат нами барои шумо аст. тамошо кунед комплектатсияи фул ай нарх навош аз тамом функсияе ки дар ин мошин насб шудагӣ аст ҳатман бохабар мешавед. фақат дастгирӣ фаромӯш намекунем. дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошед. салому алайкум бародарҷонам. ман чихел дидестем мо дар моҳи шарифи рамазон ҳама скидкаи калонона дар шумо эълон мекунем. чихел дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародарои касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок чихел дидест, жолудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорни тимин ва рибни жирка тайёр шудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорни тимин. скидкаи калон барои иминои моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон карда мешавад. Toyota Highlander бародаро соли 2022 марамат тамошо мекунем. якта дар бозор гибрид мошин вагоне аст. салон шарк мегирем, салон шарк тамошо кунем. қафодан бо ду ҷойга дора. мараванак саломак қафо чорведе. хоб салон абагриф лифт пробегиш 133 километр амал гаштага. 133 километр. хоб старт стоп автомат, монитори калон, бор компютер, климат контрол, хоб массаж, абагриф пеш қафо. хоб боҷа ана се режим дора: спорт, норм, эко. мошина нав овардагиам бародаро. дубайский вариант. объем моторуш 7,5. Наверное, наша чанс ускисака. 63 та. наша 63000 доллар меган. номеро кара мемонам, занг мезанем. барои шуморо биштар маълумот метаст. 4 та 0 26 161.